салом алейкум бародарои азиз. Я бародари тоҷики худмон дар Москва ҳуҷҷатоша гум карда дар метро Орехова остановкаи музикальни школада мега ғалдага ё ки дар дохили автобус ами ду ҷода ки ҷоишда гум кардагӣ мега. илтимос барои ёфтани ҳуҷҷатҳои ами бародармо Файзов Чориёр Хайридинович, патент, права, паспорт, мигратсионка, регистратсия, ҳама чи ҳуҷҷатош дар онҷо дай. Хоб кадом нафарое ки ҳуҷҷатотон гум меша ё ки ҳуҷҷатои ягон нафара меёвен, умуман ами сару кор документатсия қатӣ боша. Агар видеое ки дар ҳамонҷа сурати документа мундан дар корай, YouTube правилаш алиш кардага, YouTube да дига сурати документ мундан намеша. Ба ҳамин хотири хеле видеоро ман дар телеграм каналам мепартом, история мекунам дар телеграм каналам мепартом ва дар инстаграмам. Силкаи телеграм канал ма дар ҳамин комментария якум закрепит мекунам. Кадом нафарое ки телеграми мана надорен бироен ҳамонҷа да ягон документ меёвӣ ё документота гум мекунӣ ё умуман ягон кор дорӣ, коргар дар корайта ё ки беҷои кори ҷои кор дар корайта, дар ини телеграм дуро муроҷиат кунед, иншааллоҳ ки кор табуд мекунем. Правилно фаҳменда бародаро, YouTube да дига паспорт монда намешава. Ин як димаш. Кадом нафарое ки хонаи Алло сафар карден, ширкати Ҳаҷ Центр, ҳозир ман дар ин ҷа рақамҳои телефоншона мемонам, занг занен ами акада иншааллоҳ кортона ба дили пур буд мекунад. Нархаш $1150 ай. 5 литр оби замзам, як китоби Қуръон ва як эҳром тӯҳфа карда мешава ба ҳар як нафаре ки мисол ай ҳамин ширкат сафар мекунам ба хонаи Алло. ин рақамашон занг занен. Марҳамат кунем биёем бародаро, Қуртобхонаи Исмоил Тоҷик, Фатиҳ Шурбохирӣ, кӯч телефон